рӯзе ки ман додардор мешидам ранги ҳама рӯз оддӣ буд. ман қалан хид намекардам ки зиндагии ман аз ҳамин рӯз иборат ранги дигар мегирад. صبح بخیر سر بچه ها بخیزن بازی کن هفته سهر شد بخیزن آخی инай хоб хестам ҷодугарчик. کسی سهر میخیزه به خونه فیض و برکت میاره. ин ҳамиша мегирам. очам фақат мара мегуфт ки ман тасаввуроти бисёр дорам. лекин ман дар ёдам соз буд ки кӯдакча ба таксӣ омада буд. кияи бачам ираби кияй? бачам инаи майдача дудартай. мада чӣ меша? дудартай. вақте ӯро дидам сарам аз саволҳо қариб бикафа. ин кияй? барои чӣ омада боша? чӣ ба хе либос пӯшидагияй? чӣ ба қафар беҳак? чӣ ба мара хе нигоҳ дора? ҷанги каратера метона? чӣ гап шидаистай худуш? оҳ асали магиш нашид. рафтем омадам баробар дод мезаду шефӣ мекард. шир мехоҳӣ нӯши? ино нӯш. ҳамира худам фаҳмидам ки дар хонамон шеф ӯай дар байни меҳмонхона аллакай корашро сар кард. додувоиш дар осмон буд. дар маҷлисаш ҳама омода буд. моро фарёд кардӣ. шефчаи ман, мо тайёрем барои ту. додувои вай бисёр мекард. беҳисоб салерком мешикаст. ҳатто ними шаб ҳам хоб кардан ҳеч кара намемонд. ина ман хоб хестам. чӣ гап шид? чӣ кор шид? ина рафтам бачаҷонам. دادا чӣ гапе меша? шируш ку? шириш дар куҷо буд? гум кардам. ҳама фармони кӯдака ки дастғафсака гӯш мекарданд. мемонен ман хоб барам. девона каден ман. бадгузник. бадгузник. мара яшчира бифаҳмонен ман чихе хоб кунам. бачам мара хидма хоб кардан амодаист анохи. ду пахтара гӯшуда биси хоб ку. давидам агане. ба ман чӣ кор кунам? ина бачаҷону мада пештам ту фақат зиқ наша. мара ҳеч качоқ намекуна. соли 2057 мо бо лейтенанти тирекс махлуқҳои дигар сайёра омадагира кофтаистем. ҳамаи хонаро забт карда гирифтаистай? راست очай лучай. марам лучакам. як сурат? не. ҷонима ту гӯш нашидӣ. туро ҳечка ҳечим надод. мо бухуб. бачаҷони ман биё ман лабота тоза кунам. ягон тамом бояд бо оғои Никлипай ба намоиш равем. рост мегӣ Вегас? хай трав ман кӯдакоро нигоҳ мекунам. не хубуш трав ман монда шидагим я истироҳат кунам. биё хубуш кӯдака мепурсем. сафедаки ман ки катид беста? оташ ё чаш? мара бугу. шид макат шумо гап дорум. да тоқагӣ. майли чӣ гап дорӣ бачам? шумо ҳар дутон ҳечира хид накардаистен? чира бо хид кунам бачам? кӯдаки овардагитон охи мегум. мегӯен додар тане ки дар додара мона неста ӯро бинен. шумо буда ҳамин кӯдакча бовар мекунен. бас ки ширинӣ биё монен ҳамин мақдам тоқати дестам ки ҳамин кӯдак рафторошонаги калоноай. вақтаре кора ғалтонди биё ман бигирам. бачам як бор нигоҳ кунанша вай костюм мепӯша. майли охи ҳеч гап не? ранги кӯдакчаи калон метова. охи бо чемаданчаи сиё дора. охи чихи шумо як бор намефаҳмед ки ҳамин кӯдак ранги 80 солао рафтор мекунад. як бор аҳамиятш битен.
درم تو 5 سالگی تا با خرگوشکت بدی کدش خو میکدی خو نمیکدم ایش دروغ شید کودکو هر خلا میشوم بچم. هر یک طفل ببهاست اوه همه خونه را خود کده تو همه خونه را خود کدگی جانی ما همه خونه های تو. هیچ گم نه دودار تای نزدیک شنود شو انا با ایدل جان دوستش میداری فهمیدی بچم ایدل جان یگان وقت